Салом YouTube, салом тамошобинон. Дарси якуми мо компютери фардӣ ё бо русӣ персоналный компютер аз кадом қисмҳои асосӣ ва қисмҳои иловагӣ иборат аст. Чӣ хеле ки дар навори гузашта ба шумо ваъда дода будем, дарси омӯзиши компютерро оғоз менамоем. Барои чӣ мо гуфта гузаштем ки компютери фардӣ ё бо забони русӣ персоналный компютер аз қисмҳои асосӣ ва қисмҳои иловагӣ ташкил ёфтааст. Барои чӣ мо қисми асосӣ мегӯем? Барои он қисмҳои асосии компютер мегӯянд ки компютер бе иштироки ин қисмҳо кор карда наметавонад. Қисми иловагии компютер бошад он қисмҳое мебошанд ки компютер бе онҳо фаъолият карда метавонад. Ба қисмҳои асосии компютер инҳо дохил мешаванд. Якум блоки системавӣ, дуюм монитор, сеюм клавиатура. Ба қисмҳои иловагии он бошанд мушак, калонка, принтер, сканер, картридер ва ғайраҳо. Дар дарси дуюм бошад бо шумо дар бораи ҳар як қисм компютер алоҳида суҳбат хоҳем кард. Барои дарсро тамошо карданатон миннатдорем.